3-2 ба фоидаи А36. Болельщикои А36 зиёданд, ки як Tecno Spark 40 Pro Plus ҳозир, худо хоҳад, мебинем. Телефони Tecno Spark 40 Pro Plus, ин модела модели навай, айҷай тинакӣ боша, ай любой модел да ин телефон тиныктаракай. 5,9 миллиметр, гуфти гапҳо, тинакӣ дорад. Экрани телефон боша 120 герц, бахшиш, 144 герц плавный экран кор мекунад. Дохили комплекта тамоми чиза дорад, дига ягон чиз дига намехарӣ. Защитное стекло, чехол, кабел, блок, гуфти гапҳо, тамоми чиза дорад, ягон чиз дига дар кор нест дар панели телефонда харидан. Тарзи коркунии телефонро бинед. Ин телефон просто як минус дорад нисбат ба А36, ҳозир ман шумода гап мезанам. Экрани телефон, чӣ хеле гуфтем, 144 герц плавный экран кор мекунад. Камераи телефон боша 50 мегапиксел, ки любой функсияи соли 2025 телефон дорад. Чӣ хел ина телефонро бинед, качествои 50 мегапикселаш, мисол, чӣ хел камера мекунад: портрет там, режим портрет, режим видео, режим любой чиз сурат мегирад. Ва телефон двойной камера дорад, ки ина хитон бинед, ранги телефони 17 Pro Max мешавад. Дар иҷа заднира нишон метаҳад, дар иҷа боша тарафи пеша нишон метаҳад. Мо метавонем, ки просто памия кунем, то амира функсияша бо калонтара кунем. Ина якамон дар оҷа маъқул шидаги омадагӣ тамошо кардестай. Короче, ҳам хел камера дорад. Ва ҷои зарядтак телефон Type-C. Дизайни телефонро бинед. Телефон сета камера, вспышка дорад, 45 ватта, 23 зарядка, блок дохили комплектатсияи худаш намешавад. Батареяш боша 5200 миллиампер часай. Ва телефони Samsung Galaxy A36 минуси ҳамин буд, ки дар даруни об кор намекунад. A36 бошад, дуруни обда бемалол кор мекунад. Худо хоҳад, ҳозир тест карда месанҷем. Дохили комплекти телефони A36 боша, кроме кабел якта Type-C ба Type-C, дига ягон чизи дига намешавад. Ба ҳамин хотир стекло, чехол, блокпитанаша ба нархи арзон метавонед, ки ай Реалфон харидорӣ кунед. Дизайни телефонро бинед. Телефон сета камера, якта вспышка. Пушти телефон боша полностью хеле шиша, пластик мешава, корпусшам боша пластик мешава. Экрани телефон 120 герц плавный экран кор мекунад. Хубии A36 дар чие, ки экрани Samsung A36 Super AMOLED ва экрани Spark 40 Pro Plus боша, экрани телефон AMOLED холӣ мешавад. 1-0 уже ба фоидаи A36. Дуруни обда кор мекунад, уже 2-0 ба фоидаи A36. Леки а як чизи дигаш, хубии и Tecno дар чие, ки дохили комплектша ҳама чиз дора. Ира як якбора балша д мемонем, яъне уже 2-2 шид. A36 тарзи коркунии телефонро бинед. Плавный экран кор мекунад, 50 мегапиксел стандартный телефон камера мекунад. Хитон бинед, чӣ хел, мисол, каси фақати камера мекунад. Ва баҳо чен бинед, ки дар нархи худаш меарза ё ки намеарза. Ҷои калонкаш фақат аз тарафи поён мешавад, дута физически симкарта мебарад. Ва процессори телефон боша Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 мешавад. Spark 40 Pro Plus боша MediaTek Helio G200 мешавад. Ва ҳамин хотир балли общий 3 бар 2 ба фоидаи Samsung Galaxy A36. Чӣ хел дидем, телефон 100% кор кардасай. Ана, худо хоҳад, дохили телефонда мемонем. Телефон аз як соат зиёд даруни обда бемалол кор мекунад. Аз даруни об вақти телефона гирифтем, любой телефона, фарқ надорад, бояд ки мо телефона хеле як бор обша тоза кунем ё ки фен қати кор кунем, баъд дар заряд монем, шояд ки ягон обан мондагӣ боша, ягон замикани натия. Ина телефон 100% плавный экран кор кардастааст. Аз ҷиҳати нарх боша, A36 ай ҳамада памяти паст, яъне 8 ба 128 агаш, нархаш дар магазини Реалфон айни ҳол 19 500 рубл. Касе ки ай рӯи ҳамин видео омада, ҳамин видео нишон метиҳа, ай рӯи ҳамин видео заказ мекунад ё ки мехара, стекло, чехолуш A36 та просто так подарка. Spark 40 Pro Plus боша, нархи телефон айни ҳол 8 ба 156 дар магазини Реалфон нархаш 15 500 рубл. Ба ҳамин нарх метавонед харидорӣ кунед, плюси бо ина хеле подарка кош қат шавед. Адресҳои мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед, ки занг занед. Доставкаам любой тарафи Россия, доставка ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем.